31 соли иттиҳоду ҳамраҳӣ зери идеяҳои созандаи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар масири таъмини ваҳдати миллӣ ва саодати миллат муборак бошад. таҳти ҳамин унвон бахшида ба 31-мин солгари рӯзи таъсисёбии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар ноҳияи восе бо иштироки фаъолони ҳизб ҳамоиши идона бо хондани суруди миллии ҷумҳурии тоҷикистон оғоз гардид. дар ин ҳамоиш дар маърузаи раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар ноҳияи восе ва дигар маърузатчиён қайд карда шуд ки ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар тӯли 31 сол дар ташаккул ва рушди тоҷикистон ҳамчун давлати соҳибихтиёр нақши калидӣ бозида дар таъмини субот ва рушди устувори кишвар дар шароити гузариш ва эҳёи баъдиҷангӣ саҳми назаррас гузоштааст. ҳизби халқи демократии тоҷикистон на танҳо ба муттаҳидсозии ҷомеа мусоидат намуд, балки ба нерӯи пешбарандаи ислоҳоте табдил ёфт ки ба рушди иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии давлат нигаронида шуданд. ғояи таъсиси ҳизби халқи демократии тоҷикистон соли 1993 аз тарафи раиси шӯрои олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон пешниҳод гардида ниҳоят 10 декабри соли 1994 бо ташаббуси фаъолони сиёсӣ ва ҷамъиятӣ ин ҳизб таъсис ёфт. ҳадафи он эҷоди як нерӯи ягонаи сиёсӣ буд ки тамоми қишрҳои ҷомеаи ҷумҳуриро муттаҳид созад. дар ҳамоиш ҳамчунин саҳми ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ, соҳаи маориф ва тандурустии ноҳия, иштироки фаъолона дар озмунҳои илм фуруғи маърифат, Тоҷикистон ватани азизи ман, фуруғи субҳи донои китоб аст, қайд карда шуданд. дар қисмати мукофотсупориҳо бахшида ба 31-солагии рӯзи таъсисёбии ҳизби халқи демократии тоҷикистон барои хизматҳои арзанда аз номи кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон ба фаъолони ҳизб сипосномаҳо тақдим карда шуданд. ҳамоиши идона бо барномаи рангини консертӣ идома ёфт. гузориши хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи восе барои барномаи иттилоотии Навид.